Ҳамтон салом алейкум, дӯстони азиз. Шумо дар канали Таҷ Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарху скутеру уткачию ҳама мотосикли чиҳо ҳаст ба навор мегирем. Бародаро, яктаи лайка мезанем, видео поделиться мекунем. Хе скутеро дако боша ки уткачиҳо дако боша, дар комментар нависед, мо ҳатман ба навор мегирем. Рафтем, бародаро, лайка бизанем. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Бародаро, марҳамат, уткача будааст, солаш айна 2015 будааст. 2016 сола. Ҳамеша мегӯед, домчи на худшон шумо мебинам. Кинова. Чанд пуле нархаш? 5,5 ҳазор сомон. 5,5 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Номеро чанд? Номеро 811 10 60. 811 10 60 будааст. Харидоро боша, марҳамат, занг зада савдо кира гиред. Вай канира 10 11 сола. Ина, бародаро, якта дига уткачаи фурӯшӣ будааст. Honda 125 да. Кино? Тинҷи? Ин нархаш чанд пул? 6,5 ҳазор савдо мешавад. 6,5 ҳазор сомон будааст, бо савдо мешудааст, бародаро. Боз номерашонро мебинем, марҳамат, занг зада савдо ка гиред. Номер чанд? 50 50 3 5 3 5 02 00. 02 00 будааст. Харидоро бошад, марҳамат, бародаро. Ина, бародаро, ин ҳардуш фурӯшӣ будааст. Солаш айна 2010. Ишам да, инашам да будааст. Нархша, бародаро, 6000 сомон кусян. Ина, инаша, оз инаша мепурсем. Ҳардуш нарха яхкеме? 6000 сомон будааст инаша. 6000 еко. Не, 5,5 ҳазор еко. Не 6000. Номера гӯед чеко? 92 38 21 90 ина. Харидоро боша, марҳамат, ҳарду 6000. Чанд пуле? Чанд? 10,000 савдо мешудааст ина. Солаш чанд будааст ина? Эфе гафте чи? 180 мебрафтааст. Номер чанд? 92 744 00 07. 92 744 00 07. Харидоро боша, марҳамат, бародаро, занг зада савдо кира гиред. 5,5 ҳазор. Уткача, а? Ҳозир дар диги чип. Номеро чанд ко? Номера чанд? 92 92 03 03 37 38 37 38. 37 38, а? 37 38 яза 38. Бародаро, якти дига. Мешаван шумо? Ин соло чанд? 7000 савдо. 7000 солаш чанд ина чи? 19 Ҳардуш 2019 будааст. 7000 савдо мешудааст ина. 6000 меша. Брафте, ҳаҷ монда. Ана бояд дигам, бояд. Сета. Ако номера гӯед? 92 799 73 70 даст. Не, хайдоро бошад, марҳамат, бародаро. Савдо мешудааст, 7000 савдо мешудааст. Баро, якти дига уткача. Сола чанд ина ина? Сола 2010 будааст. Ҳа, ҳоли монта мекунам, баъд мепатам. Нархаш чанд пул? 6000 сомон савдо мешудааст ина. Харидоро бошад, озу нишон мегирем, номерашонро мемонем, марҳамат, занг зада савдо ке мегиред. Инам 6000. Ин пробегаш не? Ин пробегаш. Номеро гӯед, чеко? 92 92 65 65 13 13 30. Ина, харидоро бошад, марҳамат, занг занед. Не, не, ин як одам. 5,5 ҳазори, бародаро, уткача ина. О, вачи чанчи? Эскорт 6,5 ҳазор сомон. Ва ёнашанги сиё. Ин 6,5 ҳазора? Ҳа, ин 6,5 ҳазор. Ин Ин 7 ҳазор. 7 ҳазор сом, 2024 моҳи сентябр. 2024 моҳи сентябр будааст ина. Ҳафтан. Харидоро бошад, номерошонро мемонем, марҳамат, занг зада савдо ке мегиред. Номеро чанд? 92 92 34 34 05 12. 05 11. 12. 12 05 12 будааст. Ина, харидоро бошад, марҳамат. Бидако галзни, чанд пулин? Инаш 5,5 ҳазор сомон. 5,5 ҳазор сомон. 2012 сола. 2014 инаш. Ина 2014 чанд пул? Инаш 7 ҳазор сомон. 7000 сомон. Ина, инаш чи? Ва 6,5 ҳазор сомон, гулишиdoш выхлоп дорад. 8,5 ҳазор сомон, выхлоп боша, яъне. Я бойся. Ин выхлоп баҳ. 8,5 ҳазор сомон, бародаро. Ё, ина чанд пул мели? Ина чанд пул? Инаш ме? Ина 6200 нан инжектор. 6200, 6200, инжектор будааст. Номерашонро мебинем, бародаро, марҳамат, занг занед. Чанд номер? 92 92 626 626 30 70. 30 70. Якта выхлоп шава бидем. Сола шанбида. Ҳозир мепурсем.